салом алейкум ҳамватанони азиз. имрӯз 16 ноябр рӯзи иди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Эмомалӣ Раҳмон, падари миллат, чӣ гуфтаниём, худои худовандо ҳазорсолат кунад, дар тоҷи сари мардуми Тоҷикистон бошӣ. дарди ғама набинӣ. ҳама вақт дар лабатон ханда бошад. пешвои миллат, падари миллат. Тоҷикистон ба пеш. хубиёи муҳтарам ҷаноби Олия соли 92 мемонед, тамошо кунед чӣ қадар хубӣ карда ба мардуми Тоҷикистон, ба мардуми куллии Тоҷикистон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. хрукамаш нест, аз гов мола хурдан, ҳамаро хурдагиян. Ай ҳар хунай дӯст якас киштагия. аз заминҷа ватандори ҳамин мулку сарзамин дар онҷа вафот кунад дар хоки мардум дафн кунанд, нангу ору номуси мода намерасад. ҳазор мурдаст. гӯристонҳои нав пайдо шудааст. ҳазорсолаҳо мегзарад, миллати мода таъна мекунад. ҳар як нафаре ки гузарад мегӯяд ин гӯристони гурезаҳои тоҷик аст. дар як мазори шариф 1500 мардуми мо мурдааст. 1500. ин нанг бар миллати мо нест. то тинҷи амонӣ нашавад, то фарди охирин аз дигар давлат мо барнагардонем, ба маскани доимии худ барнагардонем, ман худро оромистам. имрӯз барои ман лаҳзаҳои аввалини қадамҳои аввалини ҳамчун ба вазифаи раиси ҷумҳур аст. дар ин вазифа, дар ин рӯзҳо барои ман ҳам мушкил аст, лекин боварӣ дорам ки бо дастгирии халқи Тоҷикистон, миллати азизам, аз ин рӯзҳои сахта мебароем.